духтаро ипекои оригинал арзон шид. Нигоҳ кунед чӣ фасончаян. Сангошон ҳамаш Сваровски. Гила бинед чӣ гили фасонай. Расветкора дидестен чӣ расветкои тренд вияки бисёриё мекоан. Марҳамат нархаш 260 сомон. Як либосаш инем хеле сангои хушрукат инем хеле ипекои фасон 260 сомоне. Марҳамат духтарако рақамо ҳаст дар экран. Касе бисёр мегире бо ягон сум арзон мешава. Ира бинед чӣ фасончаян. Про ипекои оригинал духтаро нигоҳ кунед чӣ хушрӯа. Ира бинед ҳеч намешаванд ино. Ина марҳамат чанд расветкаи фасон омадагай. Нархаш 280 сомон. Марҳамат касседа дар кораи духтаро расветкои топови трендови. Инам хеб гуфти гапоки рулон омадагай. Касседа дар кора инами интихоб кунед. Ҷошуда бурда дастафкатон мекунанд. Ман эҷаш металлика инам гилш металлика. Ино ҳеч намешаванд. Нигоҳ кунед. Ина дидед металликша. Ягон чи намешава. Марҳамат духтарако интихоб кунед. Барои модарҷоноям хушрӯа ин варианта бинед чӣ хушрӯа. Барои хутонам бигирен. Ира бинед чӣ вариантои фасон омадагай. 280 сомон. Як либосаш купра ипеки тозаи фасони хушрӯ. Духтаро нигоҳ кунед чӣ ипекои хушрӯтон ёфтум. Оригинал ина марҳамат беҳад фасончаян. Нархаш бошад 260 сомоне. Марҳамат ира бинед расветкои беҳтаринай. Мана трендови расветко омадагай. Ҳамагӣ 260 сомон. Як либосаш. Духтарако интихоб кунед киҷое дар корайтона ҷошуда бурда шумода дастафка мекунанд. Ина бисёр вақт буд ки мисол кор накардаста буданд. Марҳамат касе ки пешнависта буд барои материал рақамошон астай бори дигар муштариёшон бинависанд кора сар кардага нами ипекора бурда шумода дастафка мекунанд ёки дигар намуд материалҳои дилхоҳтона. Ё хушрӯанохи духтаро нигоҳ кунед. Гилои новинкаи ипек омадай 2026 бинед чӣ хушрӯчаян. Ишаишда фасон ишаишда фасон. Нархаш бошад 260 сомоне. Марҳамат амира то 300 чанда мефурӯшанд. Ина барои шумо 260 сомонӣ кадомеша мегирен духтаро. Марҳамат интихоб кунед чанд вақт буд ё кор накардаста буданд. Ина кора сар кардан метонен интихоб кунен киҷое дар кораи дастафкатон мекунанд. Ипеки пеши бозор. Ипеки оригинал ҳамагӣ 260 сомон. Немхели сангои Сваровски кати. Рақамо ҳастай барои маълумоти бештар хичонда занг занен бо кати хичон ҳам суҳбат шавен. Бори эксклюзив омадай. Тамоша бинед нигоҳ кунед ипеки хамелеон. Нигоҳ кунед чӣ хушрӯа ва материалш аҷоиботай. Марҳамат ози дигар цветошам нишонтон метиҳам. Нархаш барои шумо 280 сомон ай духтаро. И ҳози ҳар ҷода нестай. Мана марҳамат касседа ипек дар кор боша. Ипек хамелеон. Интихоб кунед даррава как шумода бурда дастафка мекунанд. Биненда тренди нав гуфти гапо бори нав. Ира бинед тагиш дига цвет мезана. Диден ипек хамелеон. Ипеки ями тренди 2027 мешава. И ба фикр мози ай пеш. Мана марҳамат интихоб кунед якм шидаш мокрта карда пушен. Нархаш 280 сомон.